президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 8 июли соли 2024 бо имзои як фармон таҳти рақами 841 якбора 9 судяро ба мансабҳои нав таъин кард. 3 судяи дигарро баръакс аз вазифа озод кард. Аммо агар Неъмат Мирзозода аз вазифаи судяи суди вилояти Хатлон бо сабаби ба кор дигар гузаштан ва Акбаралӣ Сафарзода аз вазифаи муовини раиси суди шаҳри Турсунзода бо хоҳиши худаш озод карда шуда бошанд, Мумизода Зоир Тоҳирӣ аз вазифаи раиси суди ноҳияи Шамсиддини Шоҳини вилояти Хатлон бо сабаби содир намудани кирдоре ки шаъну эътибори судяро паст мезанад озод карда шавад. Гузашта аз ин зимни суҳбат бо кадрҳои нав таъин Эмомалӣ Раҳмон суханро боз ҳам аз масъалаи раиси суди ноҳияи Шамсиддини Шоҳин Зоир Муминзода сар кард ва гуфт ки ин мансабдор барои он ки рафтори ношоиста ва ғайри оиномавиро нисбати сарбози қушунҳои сарҳадӣ дар постгоҳи назоратӣ ба худ раво дидааст, на танҳо аз вазифа озод гардид, балки аз мақоми судӣ комилан ронда шавад. Зоир Муминзода ки қаблан судяи суди вилояти Хатлон буд, соли 2017 бо фармони президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон раиси додгоҳи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин таъин шуда буд. ахиран гузориш шуд ки додгоҳи олии Тоҷикистон рафтори ӯро ба таҳқиқ гирифтааст. Гуфта мешуд ки рӯзи 8 июл Муминзода як сарбози қушунҳои марзбониро дар гузаргоҳи назоратии дараи об барои пурсидани ҳуҷҷати тасдиқкунанда бо мушт задааст. дар сабти камераҳои назоратӣ низ дида мешавад ки Зоир Муминзода аз мошин фаромада сарбозро бо мушт мезанад. бо фармони президент аз 8 июл Рустам Муҳаммадзода раиси суди ноҳияи Панҷ таъин шуд. ӯ дар ин мақом Бахтиёр Абдураҳмонзодаро ки моҳи январи соли равон ҳангоми гирифтани пора дастгир шуд эваз мекунад. президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон Абдураҳмонзодаро низ бо айни далел бо сабаби содир намудани кирдоре ки шаъну эътибори судяро паст мезанад аз вазифа озод карда буд. додгоҳҳои Тоҷикистон аз неҳодҳои азама фасодзада дар кишвар ба шумор мераванд. корафтодагон мегӯянд бидуни додани пора ҳал кардани ягон мушкил дар додгоҳи Тоҷикистон ба як амри тақрибан номумкин табдил ёфтааст.